ман Осим Орифпур. ҳамҷоя мо забони тоҷикӣ меомӯзем. худоро шукр ки боз ба дидори ҳамдигар расидем. пеш аз он ки дарси навбатӣ баён карда шавад, биёед якҷоя як маротиба дарси гузаштаро такрор менамоем. мо дар дарси пешин дар мавриди овози а суҳбат карда будем. ҳоло ба шумо як суол медиҳам. овози а дар куҷо меояд? яъне овози а дар кадом қисмати калима меояд? ба шумо се вариант пешниҳод мегардад. варианти а дар аввал ва охир. варианти б дар байн ва охир. варианти в дар аввал, дар байн ва охир. бовар дорам ки шумо варианти дурустро пайдо кардед. агар не, як маротиба дарси гузаштаи моро тамошо кунед ва ҳатман ҷавоби дурустро хоҳед шунид. биёед он 9 калимае ки барои аз худ кардан ба шумо дода будем ҳамчун вазифа ба ёд меорем. абр, анор, аскар, дар, пар, хона, лона, қалам ва дар ниҳоят дафтар. имрӯз дар бораи ду овоз суҳбат мекунем. ду овозе ки ба ҳам хеле наздиканд. овозҳои у ва ӯ. фонемаи у садоноки лабӣ, камфароғ, паси забонӣ ва кӯтоҳ мебошад. дар вақти талаффузи овози у бехи забон боло бардошта шуда, нӯги забон ба қисми поёнии дандонҳои поёни пеш мерасад. лабҳо шакли доиравӣ гирифта, сурохии он хурд мешавад. фонемаи у дар ҳиҷои якуми калима нисбатан кӯтоҳ талаффуз мешавад. масалан, бузургвор. як бор дигар талаффуз мекунем. аҳамият диҳед. бузургвор. овози у дар аввал, мобайн ва охири калима низ меояд. ҳоло бо якчанд калимаҳое ки овози у дар аввал омадааст ошно мегардем. уқоб. ин яке аз паррандаҳои баландпарвоз буда, бештари вақт дар кӯҳҳои баланд лона мегузорад. усто. устоҳо гуногун мешаванд. устои хона, устои мошин, устои таҷҳизоти техникӣ ва боз чандин устоҳои дигар. мо ба хизматрасонии онҳо тез ниёз пайдо мекунем. угро. ин як нав хӯроки болаззат аст. аз орд хамир мекунанд ва аз он бо кортҳои махсус угро мебуранд. ҳамин лаҳза угрои модарам ба ёдам расид. хеле болаззат аст. ҳоло се калимае ки овози у дар мобайн омадааст мисол меорем. дуд. дар деҳаҳо дар фасли сармо аз ҳар хона дуд мебарояд. зеро дар ҳавои хунук дар деҳҷойҳо мардуми мо тариқи бухории хонаҳояшонро гарм мекунанд. зуд. ин калима низ як ҳиҷо дорад. бештар ин калимаро замоне истифода мебаранд ки мехоҳанд коре тезтар ба анҷом расонида шавад. масалан, тариқи муроҷиат ва ё фармон ба шахси дигар ва ё шахсон ибораи зуд бош ё ин ки зуд бошед истифода бурда мешавад. ҳунар. ҳунарҳо низ гуногунанд. ҳоло мо дар бораи ҳунари рассомӣ суҳбат мекунем. рассомӣ яке аз ҳунарҳои машҳур ба ҳисоб меравад ки дар саросари ҷаҳон алоқамандҳои зиёд дорад. ҳар нафар дар хурдсолӣ ба расмкашӣ майл пайдо мекунад.
биёед дар мавриди се калимае ки ӯ дар охир омадааст суҳбат мекунем. дору. имрӯз қариб ба тамоми бемориҳо дору истеҳсол шудааст. пеш аз истеъмоли дору ҳатман бояд ба пизишкон муроҷиат кунед. орзу. орзу ё ҳадаф барои ба мақсад расидан ва шахси муваффақ шудан нақши муҳим дорад. агар шумо орзу дошта бошед ки забони тоҷикиро аз худ мекунед, бо истифода аз дарсҳои мо ҳатман ба ин ҳадафатон мерасед. зону. дар калимаи мазкур низ овози ӯ дар охир омадааст. мо бо овози ӯ ба пуррагӣ шинос шудем. акнун биёед ӯро меомӯзем. фонемаи ӯ аз овозҳои садоноки лабӣ аст. доираи лабҳо дар вақти талаффузи он пайдо мешавад. нисбат ба доираи вақти талаффузи ӯ пайдошаванда калонтар мегардад. ӯ нисбат ба ӯ дарозтар талаффуз карда мешавад. чанд калима пешниҳод мекунем. кӯҳ. 93% тоҷикистонро кӯҳсор ташкил мекунад. кӯҳи аз ҳама баландтарин ё ин ки қуллаи аз ҳама баландтарини кишвари мо ин қуллаи исмоили сомонӣ ном дошта, ҳар кӯҳнавард орзуи фатҳ кардани онро дорад. кӯҳнавард. ин калимаро низ дар хотир гиред. оғӯш. ҳар замоне ки як шахси наздик ва ё дӯстдоштаатонро мебинед, ҳатман ба оғӯш мегиред. оғӯш гирифтан як нав изҳори муҳаббат аст. фаромӯш. ин калимаи охирине аст ки мехоҳам дар ин дарс гуфта бошам. барои фаромӯш накардани калимаҳои зикр гардида, ҳоло онҳоро бори дигар такрор мекунем. бузургвор. уқоб. усто. угро. дуд. зуд. ҳунар. дору. орзу. зону. кӯҳ. кӯҳнавард. оғӯш ва фаромӯш. бо шумо будам ман Осим Орифпур. то дарси дигар. худоҳофиз.